Мо як барнома дорем, бо одамони тасодуфӣ ҳамсӯҳбат мешавем. Мехоҳем онҳоро хурсанд кунем. Апаҷон, инҷа дорем ду булочка, як табакаи гарм, агар йогурт дорем, дута сгущёнка дорем. Аз ҳамон ҷо нигоҳ кардам, бо набиратон бозӣ карда будастед. Ин кас набиратон? Ҳа, невари, ҳа. Номатон чӣ? Абубакр гу. Ассалом. Абубакр. Абубакр, чанд солаи Абубакрҷон? 3 сола гу. 3 сола. Туҳфа дӯст медорӣ? Ширинӣ дӯст медорӣ, шоколад? Ман да ту як туҳфа дорам, медонӣ? Ана. Раҳмат гу. Раҳмат гу, бобоҷон. Саломат шавед. Бобоҷон, номи худатон чӣ? Файзалӣ. Файзалӣ, бобои Файзалӣ. Аз куҷо мешавад бобоҷон? Аз ноҳияи Шаҳринав. Аз Шаҳринав. Дар бемористон тинҷа? Соати 1 дил оператсия. Ин кас худашон? Худаш. Ҳозир пеш оператсия ман гирифта ҳамҷа гаштем. Ки як капаракида дилаш вақте ки ҳамин таваллуд шудагиш дилаш аз ду ҷо шикоф, клапани дилаш кор намекунад камтар. Ҳавай ҳозир вазорати тандурустӣ ба навбат мондагӣ будем. Ҳавай ҳозир овардан ҳамҷа ҷуғ задан, гуфтанд ки аку моҳо худамон мекунем ҳамина. Якта занак чорта ҳами камбизоата ҳавай ба уда гирифтааст. Ба ҷои ҳаҷ намераму ҳами 4 каса ман оператсия пул медиҳам. Баравай ҳавай занак омад, суҳбат кард, гуфт ки ман пула гузаронам, 4 кас ҳозир тайёр оператсия мекунанд дилошона. Барои ҳамин ҳамҷа ҳозир пеш ҳавай як гуфтам ҳамҷо як ҳавои тоза гиронам ша. Мо як барнома дорем. Барномаи мо ҳамин аст ки бо одамони тасодуфӣ ҳамсӯҳбат мешавем, як ҳамонои хурсанд мекунем. Имрӯз тасмим гирифтем одамое ки касал хабаргирӣ мегӯянд суҳбат шавем. Бисёр нағзохи чиз. Баъд як чиз дига, як туҳфаи дигар дорам ба шумо. Ира бинед, ана инҷо бобоҷон, дасти шумо албатта чи аст? Шумо ба фикрам мо то бурдан расондан кӯмак мекунем. Инҷа бобоҷон, инҷа медонед як табакаи гарм агар пеш аз вай мехӯред. Боз булочка ҳаста, банана, мандарин. Ин мо наметавонем ки ба шумо бисёр кӯмак кунем. Хеле изҳори миннатдорӣ кунам шумо баку. Ба худо хурсанд шавед. Ҳазор бор раҳмат ба барномаотон. Ҳазор раҳмат ташкил мекардаги барномаотон. Бисёр хурсанд, ба худо. Ҳазор раҳмат. Инҷа булочка, сметана дорем, нон дорем, боз вай йогурт дорем, метавонед тиям. Бобоҷон, боз як туҳфаи дигарам дорем. Хеле мешад ба ин. Ин ҳам хеле. Имрӯз мо шумо ба кӯмак кунем, паго бо шумо як кас дигар. Албатта, рава ба ҷони дил ман ҳамин кӯмак мекунам. Бобоҷон, инҷа 200 сомонӣ. Чӣ мекунед? Ва барои шумо. Илоҳо ҳамин худо ҳамон барноматон зиёд кунаду касе ки ҳамин хел барнома карда, худо 100 сола шава, 1000 сола шава. Амин Аллоҳ. Ҳазор раҳмати худо. Саломат бошед. Бемор хабаргирӣ рафта истодаед. Номатон чи шумо? Номам Майра. Биби Майрамҷон, кира диданӣ меравед насиб бошад? Хуҷаина. Хуҷаинтона? Як тараф сендор кунед. Ягон чиз ҷои тарс надорад, холаҷон. Аз куҷо шумо? Мо аз хонаи Фаҳтин. Чанд солаи? 8 сола? Мактаб мерӣ? 7 ним, як рафтиста. Чанд мегирӣ дар мактаб? На, ин чӣ бабаеста. Саломат бошед. Апаҷон, хуҷаинтон чӣ касалӣ доштиянд? Касали асаб, асаб давлени. Я наметанашон дадагиа. Меларзад кам-кам. Хоб. Хӯрок дӯстед? Чӣ доред дар дастатон? Шӯрбо. Шӯрбо? Чӣ тайёр кард? Худатон тайёр кардед? Одамое ки ҳамсӯҳбат мешавем, мехоҳем онҳоро хурсанд кунем ва барои ҳамсари шумо имрӯз мо тасмим гирифтем бо одамое ки касали хабаргирӣ мераванд ҳамсӯҳбат шавем ва барои хуҷаини шумо дорем банана, мандарин, боз ҳаст сметана, салфетка. Апаҷон, ҳазорсола шавед бачам. Ин барои шумо. Росто метавонед ё барам катитон? Кати навера мебарам. Ҳазор раҳмат, худои роҳи сафедтон кард, садсолатон кунад худо. Баъд аз он пир шавед, худо чиз камбуде дар дунё шумо доред, худо ба ӯ ба ҳамон вақтҳои хуш чизои вайтон ноил шавед. Барам хуҷаинам да? Ҳо, аз номи канали. Ай номи канали чӣ буд? Канали Саҳм Тим. Канали Саҳм Тим. Маза, ака одами пир чӣ кора, ёдам мебурад. Хуб апаҷон. Ҳазор раҳмат. Синфи ҳашт мехондам, тозура мехондам. Баъди дуто завод мерасем, завода кор мекардам то 12 шаб. Бо 12 шаб хона меомадам, тозура дарс мехондам. Сари мардум. Ниҳози як кас ба ёдам намерасид. Амакҷон, ина киноконсерти зал ман кардагим сварщикҳо. Дар ҳамон ҷо? Шабу рӯз хоб набудем. 50 та сварщика партофтам. Ман оператсия хостум кунам инҷа $6000 гуфтам. Худо раҳматӣ бачам фарёд кард, биё инҷа, гуфт ман оператсият мекунам. Уҷа рафтем, дигар худо раҳматш кунад, рафт аз дунё, бе оператсия мондем. Хӯрок хӯрда метавонед, не? Намерава хӯрок, кам мерава. Кам мерава? Ман гардан дар санг рафт. Пенсия кам-кам мегирам. Ба ҳамсоё кам-кам ҷамъ мекунам, мегирам. Дорум яда 6 та 7 ҳамсояи хуб дорам. Духтарои туғоӣ. Ана инҷо амакҷон булочка ҳастад барои худатон, булочкаи зафарзад дорем мо инҷо. Боз табака, булочкаи гарм ҳаст, банана ҳаст инҷо, мандарин, себ. Инҷо амакҷон 400 сомонӣ аст. Раҳмат. Ва шумо ки дору гирен, дору харен ва мақсад ба хароҷототон расход кунед. Худованд шифо диҳад. Шуморам раҳмати калон. Хуб, Худованд дуруст кунад, садсола шавед, фарзанддор шавед, ҳама вақт бахти сафед шавед. Омин амакҷон. Дар дастатон чӣ доред апаҷон? Дақиқа майд шуда як касали хабар гирем. Касали чӣ мешавад? Апамона. Апаи худатон? Инҷа жида дорем, тинҷаст? Неҷа худ мегира камай дубра мерем. Ҳар рӯз мебиен хабаргирӣ? Не, ҳамин рӯз омадем. Чӣ ба ҳар рӯз намебиен? Охо мо ай худи колхозобод омадем. Худи колхозобод омадем? Ягон нафаре ҳаст ки ҳар рӯз биён хабар гиранд апатон? Ака духтармон айҷа студент аю меян ҳар рӯз. Ин кас янгатон? Ҳамин кас дар беморхона ё? Не, ин хабаргирӣ омадем. Ҳоли надор омадем шумо? На, медароем. На, ду каса медароем. Апаҷон, мо ҳамин хел барнома дорем ки одамое ки касали хабаргирӣ мегӯянд ҳамсӯҳбат мешавем ва онҳоро хурсанд мекунем. Апаҷон, мо як тӯҳфа дорем барои шумо ки махсус барои беморатон баре. Ана инҷо ба барои чӣ? Барои хоҳаратон барен апаҷон. Бубаре. Аз тарафи шумо. Бале. Бепул тӯҳфа. Маш хайр, раҳмат. Бурда расонед ба хоҳаратон. Баракат. Бешӯхӣ. Баракат дар касбу коратон. Саломат бошен, расонед. Қувват гирану тезтар хуб шаванд. Ҳазор раҳмат. Саломат бошен. Инҷа табака аст. Дигар шартам нест ки хӯрок харем. Ҳазор раҳмат. Хуш омадед. Якта қапи. Худатон чанд сола, апаҷон? Зам 71 бор. 71? Фарзандо ҳастанд? Ҳаст фарзанда. 5 та шуд. 5 та. Чанд сомон мешавад? 25 сом мешавад. 25 сомон мешавад? 25 сом. 5 сомон. Худам ду почем протез, поча надорам. Не, да куҷо? Майда надоред? Майда дар кор нест. Раҳмат, барака ёбед. Чӣ орзуҳо дорем, роду мақсад раҳмат. Мумкин ин тараф суҳбат кунем камтар? Барои чӣ? Мо шумо имрӯз дат карда истода будем. Рост. Агар ман хато накунам, шумо бемористон касали хабаргирӣ омода шуда? Чӣ дорен дар сеткаотон? Пишокаш. Хӯрока, пишокаш, пишока либосаш шуштем. Пеши ки омода шуд ки? Шавҳарам. Шавҳаратон. Чанд қад шуд дар бемористонанд? 3-4 рӯз. 3-4 рӯз шуд дар бемористонанд. Ҳар рӯз омода шуд. Ма уҷа нигоҳ кардам, шумо дар себҳо нигоҳ карда будед, не? Себ хариданӣ будед? Ба мевагӣ нигоҳ мекардем, на иҷа баҷон мо дорем сеткаотон бисёре, хай мо кӯмак мекунем. Барои шавҳари шумо мо гирифтем ду булочкаи заказной, якта табакаи гармак, боз иҷа банана ҳаст, мандарин, себ, дута сметана, салфетка, боз ҳаст нон, йогурт, сгущёнка барои шавҳари шумо. Ҳазор раҳмат. Шифои комил ба ҳамсари шумо, болидарӯҳӣ бошад. Барори кор, рӯзи Наврӯз. Хоб, Наврӯзи шумо. Бемористон меравед? Чӣ гап аст? Ягон кас бемор аст? Кӣ бемор аст? Як бародар монда. Бародаратон чӣ беморӣ доранд? Намедонам, касалшам поз дард мекунад, ӯ бо ягон ҷо дигар дард мекунад. Чӣ ва ягон Илоҳо шифои кон. Чие шумо? Бале, мо каме мехоҳем бо шумо ҳамсӯҳбат шавем. Бояд дорем ки пушаймон намешавед. Чӣ бурда истодаед барои? Ҳоли ҳеҷ, фақат холи ҳаминҷа авход мекунем, мебарам. Ҳаминҷа хӯрок мегиред, мебаред. Мо як барнома дорем, бобоҷон, бо роҳгузарони тасодуфӣ ҳамсӯҳбат мешавем, аз ҳолу аҳволашон бохабар мешавем. Мана инро гиред. Шумо бемори хабаргирӣ рафта истода будед, мана ваятон холӣ. Мана дар инҷо, бобоҷон, ду булочкаи гарм аст. Мо чунин барнома дорем, мисол видео мекунем, инро одамон мебинанд ва онҳо бовар мекунанд, ки ба ниёзмандон, ба дигар одамон хубӣ кардан дар кор аст. Ин кори хуб нест, бобоҷон? Бисёр кори хуб. Ака, ин расму ин дар мо халқи мусулмон пеш ҳам буду, ака, ҳозир камтар коста шидагиай. Агар не, ин таомул бисёр пеш, дар даври, мисол гирем, падарои мо, бобоҳои мо буданд ин коро. Охи, касал шудем, омадем, охи. Худатон касал? Миёнам намеша рост. Рост намешавад. Ягон кас хабаргирӣ омадост? На, омадам ҳозир. Ана инҷо, апаҷон, метавонед? Чай? И барои шумо, апаҷон, аз номи канали Саҳҷитим, барое ки хӯрену тез ака бардам шуда, сиҳат саломат гардед. Раҳмат, раҳмат. Не, раҳмат. Дар ин мағзи нон ҷонум, раҳмат. Гирин, апаҷон, барои шумо ту апа, ин тӯҳфа аст аз номи мо. Апа, мо наметавонем ки дардои шуморо шифо диҳем, не? Аммо не, ҳамисташ гирен, ин барои шумо. Вой, хирма, чӣ кардам? Ягон каси дигара хавай. Ҳамаша гирен, то аз духтур ҷавоб шудагӣ мехӯред. Гирен, гирен. Не, не, гирен. Оҷон, тинҷими дар бемористон шумо? Ҳаддина ва сардина як ҷарроҳӣ кан имрӯз бо ишмена намура хабаргирӣ. Набираотон? Хабаргирӣ омадед? Чӣ оварден до даст? Дина ҳамиҷа будам, бурдам боз боя ду фатира ки ду бананшо гирифтам. Хоб, мехӯра? Охо чума ки одам намехӯра. Чанд сола набираотон? Якташ синфи се мехона, якташ чор. Чор. О, чӣ вай доштен ки проблема доштен? Вайш поша ҳамҷа корнас уфтода буд зимистон, поша ҳамҷа шикаста буд. Вай чиш кардан, оҳанаш монда будан. Ҳозир бо оҳанаш оҳаноша дина гирифтан, худоро шукр 100%. И дигариш грижаш сафисеш. Қавм чиш дар барам кас. Гуфтан ҳозир оператсияш менам. Бобоҷон, яъне инҷа ба ман барои шумо, барои ниберотон мебарен, мехӯранд. Лаззат бурда мехӯранд. Ролтон дорем боз ду дона. Ин барои шумо бобоҷон шифои комил ба худи аввал худи шумову баъд ба набератон. Раҳмат. Касал. Касал? Худатон касал? Чӣ беморӣ бобоҷон? Нигаҳ кардам, урдӣ кардам, гуром ва гуре чапм киста бо асабом ахандроз. Метавонед инҷа бистед. Асаботон касал? Хоб. Дар бемористон бистарӣ шуден ё ин ки дориё магирифтам, дар хона лечение кардам. Дар хона лечение гирифта? Барои чӣ дар духтур омада хоб нарафтеду хона ба лечение гирифта? Шароит набуд. Ин ҳамаш барои шумо ки хӯреду тезтар нағз шавед. Бардоштами вазмин нест ба фикрам, сеткае ки мо дорем вазмин. Абаҷон, мо як тӯҳфаи дигар ҳам дорем. Як тӯҳфаи дигар ҳам дорем. Ин 100 сомон аз номи канали мо ба шумо. Раҳмати калон. Ҳамчун метавонед ки то фарзандатон пул кардагира саломат бошед, истифода кунед. Омин. Бардошта метавонед? Алла. Мерам мол пеш духтан мегам чӣ мегам? Майдаш. Хайр, раҳмат. Раҳмат. Ма сариё мегӯям, ма ҳисор мешавам. Аз ҳисор мешавед? Ҳисор мешавам. Беҳтарин. Шумо ҳар дутон бародар аз ҳисоре, ҳамсояем. Беҳтарин. Чанд сола шудед бобоҷон? 77. 77? Шумо? Мо 72. Шумо бародарашон мешавед? Не, мо бародари хел нестем, не ки дӯстдории мо сохти бародара. Ҷура мегам, чӣ мегам? Я қариб 50 сол шида ҷурем. Беҳтарин, 50 сол. Ягон баҳс нашудааст? Не, нашуда толи. То ҳозир нашуда. И пештар қариб буд, қариби хони мада буд. Ба ба як сабабо бо ай дигар ҷо замин гирифт, хона кард, поёнтар рафт. Неги ҳозирам рафт омад, мерам меом. Мехоҳем ки каме кам бошад ба шумо ёрдам кунем. Ва ин ҷо бобоҷон, дар ин ҷо хайр раҳмат, ягон каси роҳоза мебиён, айтани мо ҳамо затем. Бобоҷон, гӯш кунед. Ин барои чизе не. Не, ин чизе нест ки барои чи нест? Не, гӯш кунед. Ин он қадар чизи бисёр нест, не ки мо ҳозир дили шумоя бо ин корамон бо қувват мекунем. Дастгирӣ мекунем. Дастгирӣ мекунем. Шумо фардо шумо меравед, дасти як нафари дигарро мегиред. Ҳамин гуна як занҷираи хубӣ дар ҷомеа шакл мегирад. Мемонад. Мемонад. Мо видео мекунем, бо 4 нафари дигар мебинад, вай 4 нафари дигар мебинанд, бо чашмони худашон ҳисси хубӣ карданро мебинанд. Бале, мебинанд хубӣ кардан. Ки ҳақиқатан бинем ки бародарои тоҷик дар вақти дармондагӣ дасти ҳамдигарро мегиранд. Бале, бале. Беҳтарин бобоҷон. Бобоҷон, ин барои шумо ме. Раҳмат бачам. Раҳмат бошо, Худои таоло шуморам бахту саодат, умри дароз, касбу корота баракат, Худо барои рост шуморам ҳидоят кунад. Аллоҳ акбар.